салом алейкум шернаро ютуб дуромадан барои як класс я лайкро бзанед шербачако шердихтарако хамчин кинен касе ки билет гирифта илтимос як борига хамчин кинен ягон тайга бигирен я тай дай се тай чота дахтай бигирен рузи бозира монем бигзаронем ҳаракат кинен шербачако номерои WhatsApp мо +7 968 204 81 10 дар WhatsApp бинай салом любой маълумота меё любой карта тоҷикистон дорем любой фикапо маълумота ай WhatsApp мегирен хамчин ам мошинҷа чӣ хела охи хамчин кинен насибтон кунад бардори азма касе ки бисёр комментар нависа падилиса кадиса упоминат кадиса шербачако аллакай телефонро қабул кардана сар мекунен ма эфир кардана сар мекунем аллакай шумо қабул кардана сар мекунен бепул просто так соҳиби телефон соҳиби шербачако пул мешен касе ки бисёр нависида комментарро падилиса кадиса марҳамат комментаротона шурӯъ аҳамиятен ҳисоб кинен чанд дора нависаги ма эфир мекунем мепурсимтона ҳаракат мекунем шербачако одами каси бисёр нависаги бисёр падилиса кадига ҳамо сар мекунем шербачако касе ки бисёр нависаги падилиса кадига ҳамода тақсим мекунем иншоалло ки бо сиёмка мекунем мепартом дар YouTube Instagram TikTok мебинен ҳамчунин ҳама сайтҳои мада обуна шавен шербачако ҳамашта обуна шавен бо дар WhatsApp нависем пура маълумота мегирен ҳазор раҳмати калон бо таи амин комментарда мемонам тона шербачако ҳаракат кинен дастгирӣ кинен як борга бичаспем одамое ки билетдор бояд борга бигирен як тай дутай одамое ки надоранд бигирен шербачако ошдон шава бозӣ честнияй рӯзи бозӣ омада дар бозӣ ма иштирок мекунен какина мошиничатон насибтон кана шербачако мошинича хе гизалай бадай ҳаракат кинен шербачако ҳаракат кинен оштон шава ҳам хеле мошиничо خانه هستای در بازی مشارکت 40 تا ماشین اختیار میدونن اوپل ای کمری ای میتسوبیشی ای BMW ای شربچاکو خوش یا گلای دیگه با ماشین حرکت کنین خمشین کنین بگیرین با بارگاه میزنتون پیلو 968 204 81 10 حرکت کنین سلام بنویسین برای معلومات شما در میایم هزار رحمتی کلان همه شما در بردار جان التماس یک بارگاه یک بنجوم شربچاکو همه شما در نصیب کنن کسی که بلیط گرفته ایما بردار جان ҳаматонда SMS меравад дар симкартотон ай номерои 915 28 28 91 шумода SMS меравад ҳамон яъне шербачако номерои май ягон хавотир нашен шумода дар симкартотон SMS меравад ай телефони ма силкаи каналам меравад номерои WhatsApp ҳамаш пура дар шумо SMS меравад ҳазор раҳмати калон касе ки бардори ҷон и WhatsApp надорен илтимос ҳамин WhatsApp кати билет бигирен айҷа пас касе ки чипта мегира ҳамин WhatsApp кати бигирен +7 968 81 10 любой картара дорем дар WhatsApp бинависем худо нигаҳбонтон ҳазор раҳмат ҳамаи шумо да қамчин кинен шербачако қамчин кинен хай боина шербачако мошин спорер ма таи видеода мемонам барои видеода мемонам куҷо бурудестай ки бурудестай ҳамаша шербачако шуруъ тамошо кинен хай худо медонем ки беҳрӯзи гизалай шербачако шағолои дури ҷангал да салом бигӯен шумо шербачако шағолои дури ҷангал да салом бигӯен ки шербачако чанд қай зур задам ва ё ман қадар бо зур мезанам шербачако шери ҷангал мешем вай шағолои ҷангал бошанд ба дастгири шумо мо шери ҷангал мешем ҳазор раҳмати калон ҳазор раҳмат ҳамаи шумо да барои дастгирӣ қамчин кинен шербачако қамчин кинен бе дастгирӣ намонен лайк падешка шумо дастгирӣ кинен ман иншоалло ки падварӣ намекунам тона бозӣ честни бозӣ тоза ҳаракат мекунам ки бе ягон хато шава ягон таи шумо айма хафа нашен рӯзи бозӣ ҳамата интизорум рӯзи бозӣ биёен дар бозӣ ма иштирок кинен шербачако чипта ҳаст гирифтан гирен хахто медонем ки бозӣ калонай худо хаб бепарварӣ шавад дар дастгири шумо бозӣ калонай бозӣ хеле бомбагиай худо нигаҳбонтон дар панои аллоҳ бошен дастгира гирм кунен лайка чайка пайка ҳаме ланка борем бизанен шербачако худо нигаҳбонтон ҳамчин кунен